соли 2019 дар тоҷикистон як федератсия бо номи таҷмаф ба фаъолият шурӯъ кард. дар тӯли ин 3 сол ин федератсия бо варзишгарони худ тамоми коршиносони соҳаи аймафро ба ваҷ овард. имрӯз тасмим гирифтем ки дар барномаи дар толор бо яке аз варзишгарони ин ришта суҳбате дошта бошем. Манучер Риёев. салом Манучер. салом ака шома. хуш омадед ба барномаи дар толор. раҳмат ака. ман Риёев Манучер ҳастам, мураббии омодагии дифои худи гурӯҳи кӯдаконаи профи Тоҷикистон мебошам. тӯли 18 сол аст ки ба варзиш машғул ҳастам. аз хурдӣ аз 6 солагӣ тамрин мекунам. хуб, як саволи маъмулӣ аст, ба ҳама ошно аст ки аз кадом давра сар кардем, чӣ хел дар оила ягон нафар ҳаст ки ба ҳамин намуди варзиш шавқ дошт, майл дошт? бале, дар оилаи мо аслан сабаби асосии ман ин падарам аст ки мураббии аввалини ман мебошад. аз 6 солагӣ манро тамрин медиҳад. худашон устоди варзиши давраи СССР, давраи шӯравӣ буданд. аз намуди гӯштинги грек-римӣ тамрин мекардам ва ин чизе ки то ҳол ман шуда истодаам, тамрин кардаистам, ин ҳамаш орзуи падарам мебошад, чунки падар натавонистанд орзуи худашонро амалӣ кунанд. ба воситаи фарзандашон, ба воситаи ман орзуи худашонро амалӣ карда истоданд ва ба ман ҳам ин чиз беҳад маъқул аст. варзишро нағз мебинам, дӯст медорам. аз суҳбатҳо бармеояд ки масалан шумо орзуи падарро амалӣ кардед. худи шумо ба ҳамин нави варзиш майл доштед? худи ман аз хурдӣ рости гап ба варзиш умуман ягон шавқ надоштам. дар хурдиам як чиз сабаб шуд. бо як ҳамсоя, бо як дӯстам баҳс шудем, ҳам хел ҷанг шидем. ман бохтам. баъд суханои падарро дарк кардам ки ман бояд ба варзиш машғул шавам, чунки ҳар як мард бояд ҳатман ба варзиш машғул бошад, худро муҳофизат карда тавонад. Якумин қадам ба кадом толор буд? рости гап, якумин қадами ман ба ягон толор набуд, чунки як-ду толор ки рафтем, аз сабаби ки хурд будам, 5-6 сола будам, аз ҳамин сабаб маро қабул накарданд, гуфтанд ки хурд аст. баъд падар худашон тӯли 3 сол маро тамрин додам. ҳамин хел таҷриба гирифтам. дар 7 солагим якум толори варзишӣ ки ман рафтам, ин толори варзиши теквандо буд, теквандо ИТФ. таҳти мураббигӣ ки буданд вақт? тӯли 8 моҳ таҳти роҳбарии акаи Сайфиддин тамрин кардам. баъд ба толори варзиши теквандо ВТФ-и олимпӣ Боқиев Назир гузаштам. ду мураббии асосие ки дар зиндагии ман асоси муҳимро мебозанд, ин падарам мебошад ва Боқиев Назир. фалсафаи омӯзиши дарси варзиш чӣ гуна буд? Масалан, гузариш аз дарси падар ба мактаби Боқиев. чӣ фарқият доштам? падар ҳолати рӯҳонӣ, ҳам ҳолати рӯҳонӣ маро боқувват мекарду кӯшиш мекард ки ман ба ҳама ҳолатҳо тайёр бошам, батоқат, пуртоқат бошам. тактикаи тамринҳои Боқиев Назир камтар дигар хел буданд, пешрафта буданд. зарбаҳое ки мисол дар давраҳои шӯравӣ одамон истифода мебурданд ё ки намедонистанд зарбу чӣ тавр зада мешавад, инро Боқиев Назир маро боз беҳтар ёд дод. баъде ки ман ба толори варзиши Боқиев Назир рафтам, тамрин кардам, дар муддати 2 сол ё 3 сол хеле таҷрибаи нағз гирифтам. байни варзишгоро буд ҳолатҳое ки ман дар 2 вазн иштирок мекардам. категорияи худамда бо як категорияи боло иштирок мекардам. ҳолатҳое буд ки мусобиқаҳое мешид ки дар ҳар 2 категория ҷои аввал ишғол мекардам. ҳамин мусобиқаҳо, ҳамин лаҳзаҳо сабаб мешуд ки байни варзишгаро тез маро шинохта карданд ва пеш ному насаби ман дигар хел буд. бо дигар насабам бисёртар маро мешинохтанд, Манучери Назривалӣ мегуфтанд. баъд вақте ки баъд аз синфи нӯим насабамро иваз кардам, Риёев Манучер шудам, боз
бо ин насаби навам буд ба дигар мусобиқаҳо рафта иштирок кардам. як ҳазламас дар ҳамин рафти суҳбат гуфтем ки бо дархӯрдӣ бо ҳамин писарбачае ки масалан даст ба гирифтан шудем агарчи даврони хурдсолиам буд баъдан ки манӯчаи риёев шудем ки имрӯз ҷумҳурӣ ва тамоми баъзе аз қитъаҳое ки амрико африқо умуман кулли ҷаҳон шуморо мешиносад рӯбарӯ наштем бо ин писарбача бо вай писарбача рӯбарӯ шудам ман то ҳатто ба вай писарбача сабаб шудам ки то ҳол вай дар дигар давлат тамрин мекунад худашам машқ меварзад ман яъне ки сабаб шудам ки вай ҳам ба варзиш машғул аст дастовардҳои нағз дорад варзишгари касбӣ шудааст номаш Аслиддин ҳозир вай ба нави варзиши кикбоксинг вако тамрин то ҳол тамрин карда истодааст беяд наздик аст тӯли 18 соле ки масалан машқварзӣ кардем ба кадом мамлакатҳо сафар кардем дар ин муддати 18 соле ки ман тамрин карда истодам ба бисёр мамлакатҳо сафар кардам ба Эрон 2-3 бор ба Қазоқистон Узбекистон Туркменистон аз ҳар намуди варзишҳо аз айкидо комбат аз нюфл контакт аз намуди кикбоксинг будан мусобиқаҳои Осиё будан бо рақибоне ки мағлубият надоранд ин хел мусобиқаҳо ҳам будан даъват мекарданд усуле ки шумо бештар рақибонро шикаст медиҳед кадом аст усулҳое ки ман беҳтар метавонам бисёр дорам ин хел усулҳо вобаста аз он аст ки кадом усулро чӣ қадаре ки дар толор бисёртар кор мекунӣ ҳамон усулат боз нағзтар беҳтар мешавад хеле усулҳо ман бисёр дорам аз ҳар як мисол аз почаи чап сар карда ё аз почаи рост бо ҳар як поча ё даст 2-3 зарбаҳои беҳтарин дорам бо кадом даст шумо бештар ҳаракат мекунед чап ё рост ман аслан варзишгари универсалӣ мебошам ҳам бо чапа ва роста бо ҳар ду стойка озод кор мекунам дар аввал теквондо баъд гузаштам ба тайский бокс ин яъне бокси тайландӣ мебошад камтар қоидаҳош аз кикбоксинг фарқият дорад яъне ки бо куни даст зарба задан дасту почаро доштан мумкин яъне ки аз ин ҷо бармеояд ки шумо бештар бо по ҳам кор мекунед намхел бале аслан назар ба даст зарбаҳои почаҳоям беҳтар аст умуман дар варзиш як сухан аст ки ҳар касе ки бо по яъне кор мекунад 70% қувва бештар сарф мешавад шумо чӣ гуна тайёр мебинед ман ин фикрро пешакӣ дар толор мекунам кӯшиш мекунам дар толор бисёртар тамрин кунам ки рафти муҳорибада ҳамин ҳолатҳо ба ман яъне монеа нашавад монда нашавам чанд қаи қуввае дорам кӯшиш мекунам ҳар як зарбае ки мезанам кӯшиш мекунам ки зарба ба ҳадаф расад баъдан ба мурури замон шумо гузариш кардем аз теквондо ба муайтай дар ин ҷо ба шумо ки дарс медод дар бокси тайландӣ муайтай яъне тамринҳои маро бо ҳамроҳии Латипов Зулфалӣ яке аз мураббии беҳтарин буд ва Олимҷанов Кимал акай Камо ин ду мураббии беҳтарин буданд ки бо ҳамроҳи онҳо ман тамрин мекардам кор мекардам имрӯз мебинем ки дар толори профит шумо ҳам ба ҳайси мураббӣ кор мекунед хоб чӣ қадар шогирд доред дар ин толор дар ин толори варзиши профит зиёда аз 20 шогирд дорам ва ҳаст бо боз тамринҳои персоналӣ яъне машқҳои персоналӣ навобаста аз сину сол ҷинс қабул мекунам ҳаст ин хел тамринҳое ки одамо шахсҳо худашон муроҷиат мекунанд вобаста ба мақсадҳои онҳо ман бо ҳамроҳи онҳо кор мекунам ба федератсияи таҷмаф чӣ гуна роҳ пайдо кардем федератсияи таҷмаф чӣ хеле ки шумо қайд кардед тӯли 3 сол аст ки федератсияи таҷмафи ғайрикасбӣ аз намуди муҳорибаҳои омехта дар душанбе фаъолиятро сар кард шароитҳои нағз фароҳам кард ман хеле шодам яке аз беҳтарин федератсия мебошад таҷмаф чунки ҳар як варзишгаре ки ҳунар дорад мехоҳад ҳунари худро нишон диҳад федератсияи таҷмаф барои
ин гуна варзишгаро як шанси беҳтарин аст. медонем ҳамин бурди федератсияи таҷмаф ҳам дар чи аст манӯшед ҳам хел дарк кардем ки ҳамин роҳбари ҳамин федератсия ҳам яке аз ҳамин шахсиятҳое аст ки варзишу дӯст медорад ва нафаре аст ки баҳри ба даст овардани чеҳраҳо масалан ба мисли шумо ки ба федератсия даъват кардааст дар интихоби варзишгарон яъне хато намекунад. роҳбари федератсияи таҷмаф беҳтарин шахс аст ки сидқан варзишро нағз мебинанд, дӯст медоранд ва мехоҳанд ки варзишгарони тоҷики худамон дар арсаи ҷаҳон парчами Тоҷикистонро боло бардоранд. ҳамин шарту шароиту масалан набинем ки барои як варзишгар қариб дар як мусобиқае ки масалан мегузаронанд, мусобиқаи шаҳрӣ гузаштан, мусобиқаи ҷумҳуриявӣ гузаштан, барои ҳар як варзишгар қариб 2-3 ҳазор сомон масраф мекунад. ба фикри шумо ҳамчун як варзишгари ҳамин санъати муҳорибаҳои умумии ғайрикасбӣ кадом минтақаҳо яъне мусоидат мекунанд ба ҳамин нави варзиш? ҳамчун як варзишгар шумо чӣ тавсия медиҳед? бисёртар шаҳри Душанбе варзишгароне ки дар шаҳри Душанбе мебошанд бисёртар мусоидат мекунанд, чунки мураббиҳои беҳтарин доранд, шароитҳои беҳтарин доранд, тамрин мекунанд. ҳаст варзишгарои нағз беҳтар бисёртар дар Душанбе мебошанд. федератсияи таҷмафро рости гап яке аз мураббиҳои беҳтарин Абдураҳмонов Даврон яке аз мураббиҳои беҳтарин аст. ба ман яъне пешниҳод карданд. баъди пешниҳоди акаи Даврон иштирок кардам, ба ман беҳад маъқул шуд федератсияи таҷмаф. ҳама ҳадс мезананд дар бораи федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ яъне таҷмаф ки яке аз беҳтарин федератсияҳо, чун медонем аз сомонаҳои иҷтимоӣ, аз расонаҳои хабарӣ, аз телевизионҳо чандин бор ҳам нашр шуд ки беҳтарин федератсия унвон дода шуд. нақшаҳои шумо чӣ гуна аст бо ин федератсия? яке аз мақсади федератсияи таҷмафе ки ба ман хеле маъқул аст, варзишгаронро яъне варзишгароне ки аз ғайрикасбӣ сар мекунанд ва баъд аз ғайрикасбӣ ба лигаҳои касбӣ мегузаранд. таҷмаф барои онҳо як зинаи хуб аст ки беҳад таҷрибаҳои нағз мегиранд, чунки то ки дар дигар лигаҳои профессионалӣ беҳад нағз омодагии худро мебинанд, бе мағлубият пеш мераванд, боло мераванд. дар намуди муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ ҷои аввал шавам дар ҷаҳон. Мақсади асосии ман ҳозира бо федератсияи таҷмаф ҳамин аст. баъд аз ин мехоҳам ба намуди муҳорибаҳои омехтаи касбӣ гузарам. имрӯз дар вазни чанд килограмм шумо барванд мекунед? имрӯз дар вазни 65-8 яъне 66 кило барванд мекунам. аввалин муҳорибаи шумо дар санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ? аввалин муҳорибаи ман дар федератсияи таҷмаф ин мусобиқаи республикавӣ буд ки дар толори варзиши МВД баргузор гардида буд. дар он ҷо ба ман ва бародарам Риёев Ҷамшед ба ҳардуямон муяссар гардид ки беҳтарин нокаут байни 18-20 сола додарам Ҷамшед Риёев гирифт ва 20 сола боло, яъне то син соли калонсоло беҳтарин нокаут ба ман сарфароз гардид. пас аз ҳамин муҳориба чӣ рух дод? ба ки ҷо сафар кардед? дар мусобиқаи Кубоки ҷаҳони Чехия рохат гирифтам ва аъзои дастаи мунтахаб шудам. аввалин сафари мо ба Кубоки ҷаҳони Чехия буд ки дар ин мусобиқа беҳад кӯшиш кардем ки боварии федератсияро аз даст надидам. чӣ қадаре ки қувват дорам, чӣ қадаре ки метавонам таҷрибаи худро нишон диҳам. аз ҳама муҳорибае ки дар хотири шумо ҳамеша нақш мебандад, ҳамун даврони хурдсолие ки бо он писарбача рақобат кардед ва ё ки баъдан боз ягон рақобати дигар ҳам буд? аз ҳама рақобати хотирмон дар карьераи ман ин бо рақиби аз Эрон дар мусобиқаи Осиё ки ман иштирок карда будам аз намуди New Full Contact беҳад як лаҳзаи муҳим буд. муҳорибаи финалӣ буд. рақибам се карата чемпиони ҷаҳон буд. беҳад рақиби сахт буд. муҳорибаҳое ки мегузаранд, муҳорибаҳои ҷаҳонӣ дар шаҳри Абу-Даби баргузор мешаванд, намехел кадоме аз варзишгарони ҷаҳон
дар ҳамин санг қувватанд. варзишгароне ки беҳтаринанд дар ҳамин намуд аз кишвари Россия, баъд дуюм кишваре ки беҳад бақувватанд, пурқувватанд, ин Баҳрейн мебошад. Баҳрейн, баъд Қазоқистон, варзишгароне аз кишвари Қазоқистон. бале, ёдовар мешавем ки чанде пеш мусобиқае ки дар шаҳри Абу-Даби баргузор гардид, Тоҷикистон дар радабандии ҷаҳонӣ аз IMF мақоми чорумро ба худ ихтисос дод ва инам аз он шаҳодат медиҳад ки яъне варзишгарони мо барои сафар кардан ба он кишварҳо нарафтанд, онҳо барои нишон додани санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ дар Тоҷикистон чӣ нав сурат мегирад ба ҷаҳониён нишон доданд ва шабу рӯз заҳмат мекашанд то варзиши тоҷик боз ҳам бештару хубтар муаррифӣ гардад. Манушер, исми Ҷамшед Садудор, яъне ки додари шумо, бародари шумо, Ҷамшед тайёрияш чӣ гуна аст? ба мусобиқаҳои Федератсияи Таҷмаф ман омодагии худро бо ҳамроҳии додарам медидам. Яъне ки ду нафара боз якчанд варзишгарони беҳтарини хубтарро ҷамъ мекардем, якҷоя тамрин мекардем. Нақшаҳои додарам ин бо Федератсияи Таҷмаф мебошад ки дар вазни 66 кило мехоҳад дар мусобиқаи республика баромад кунад ва аъзои дастаи мунтахаб шавад. имрӯз дар толори шумо анқариб 20 варзишгар дарс мегиранд. аз ин шогирдони шумо чанд нафар ба мусобиқаҳое ки Федератсияи Таҷмаф баргузор мекунад сафарбар карда мешаванд? аз 17 то 20 август дар кишвари Абу-Даби чемпионати ҷаҳон байни кӯдакон ва наврасон аз намуди муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ баргузор мегардад. Аллакай ду нафар аз шогирдони ман рохат гирифтанд бояд дар ин мусобиқа иштирок кунанд. ва боз гуфтанӣ ҳастам ки миннатдории худро ба якчанд мураббиёни беҳтарин баён карданиам ки омодагии худро дар толори варзиши онҳо медидам. ин яке аз мураббиёни беҳтарин Ҷалилов Сангали мебошад, аз намуди муайтай, аз намуди греплинг ҷиу-ҷитсу Комил Боймуродов, аз намуди муҳорибаҳои омехта Шамил Абдуллаев ва аз тамринҳои қувваи ҷисмонӣ Алишер Раҷабӣ. дастгирии онҳоро ман аз хотир намебарорам ва миннатдор мебошам. ҳар як варзишгар ба худ як идеал дорад. идеали шумо дар зиндагӣ ки аст? устоди аввалини ман ин падарам мебошад. Яъне идеали ман, қуввати дили ман ин падарам мебошад. ногуфта намонад ки ин барномаи дар толор аст ки имрӯз бо Манучероев суҳбат дорем ва чун аз барномаи қаблӣ шумо медонед ба ҳар як варзишгар мо ҳамун қанундӣ тақдим мекунем. имрӯз барои Манучер наовардем. баъзе аз нафарон дар ҳамун комментҳо дар ҳамун вай навиштанд ки хато аст ба варзишгар қанундӣ овардан. хоб агар Манучер дӯстдори қанундӣ бошад метавонад ки аз ширкати қанудии шоколадӣ рафта чӣ миқдоре ки ба ӯ лозим аст ба худ бигираду ба хонаи худ барад. пас аз ин федератсия, яъне Федератсияи Таҷмаф, шумо гузариш мекунед ба федератсияҳои касбӣ. дар нақшаи шумо кадом федератсия аст? яке аз федератсияҳои беҳтарин Eagle FC аст ки таҳти роҳбарии Ҳабиб Нурмагомедов мебошад. ҳаст федератсияи Hardcore, Brave MMA. бисёранд федератсияҳои Fight Night беҳтарин федератсияҳо ҳастанд. мебинем оянда. яъне ки аз ин бармеояд ки аллакай бо шумо ягон гуфтушунид карданд, яъне занг мезананд, таваҷҷӯҳ доранд. бале, ҳаст аллакай яке аз онҳо таваҷҷӯҳи худро доранд. ҳаст ҳамхел федератсияҳо. ҳамчун як варзишгар ва мураббӣ ба ҷавонони Тоҷикистон чӣ маслиҳат медиҳед? ба тамоми ҷавонон ва варзишгарони кишварамон мехоҳам тавсияи худро диҳам ки толорҳои беҳтарин аст дар кишварамон. аз беҳудагардӣ, аз кӯчагардӣ, аз корҳои ношоиста даст кашанд ва биёянд дар толори варзишӣ тамрин кунанд, обрӯи падару модар шаванд, беҳтарин шахс, беҳтарин инсон бошанд. ва инчунин муддати кӯтоҳе ки доранд дар ҷавонӣ тӯли 10 сол аст, аз 20 баъзеҳо барвақттар то 30 солагӣ ҳамин муддати кӯтоҳи худро беҳуда сарф накунанд, чунки онҳо метавонанд ба ягон қуллаҳои баланд расанд. ин имконияти худро аз даст надиҳанд. ташаккур мегӯем Манучер барои як суҳбати пурмуҳтаво ва фикр мекунем ки ин суҳбат ҳам барои бархе аз нафароне ки дар ҳамин кишвари мо ба беҳудагардӣ, яъне ҳамон гуное ки шумо қайд кардем ки муҳлати 10 сол аст ки варзишгар имконият дорад ки
аз худ як номинек монад. Ҳамин муҳлати 10 сол агар ҳамин рӯзам 5 солиш гузашта бошад, фикр мекунам вақт ҳаст барои 5 соли дигар ки шумо аз худ як номинек бизоред. Ташаккур мегӯем ба шумо ва ба ҷавонҳо ҳамчунин як ишораи тавсияи ман ҳамин гуна аст ки ба варзиш машғул шуданро фаромӯш насозед. То барномаи дигар.